салом дӯстон, имрӯз мо барои санҷидани саволи мактаби шумо 15 савол дар мавзӯъҳои гуногун бо 4 варианти ҷавоб омода намудем. Барои ҷавоб ба ҳар як савол 10 сония дода мешавад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба саволи якум. моҳи декабр яке аз бузургтарин давлатҳо дар ҷаҳон барҳам хӯрд ва ба ҷои он 15 давлати дигар истиқлолият ба даст оварданд, аз он ҷумла Тоҷикистон. қонуни забон кадом сол дар Тоҷикистон охирон маротиба қабул гардидааст? аъзои чунин созмонҳои байналмилалӣ ба монанди Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони Милали Муттаҳид ва Созмони ҳамкориҳои Шанхе буда аъзои Иттиҳоди Аврупо ба ҳисоб наменавад. саволи ҳафтум. баландии ҳайкали Исмоили Сомонӣ ки дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст, аз чанд метр иборат аст? 10 сония рафт. баландии ҳайкали Исмоили Сомонӣ 13 метрро ташкил медиҳад. саволи ҳаштум. Садриддин Айнӣ кай ба дунё омадааст? ده сония оғоз шуд. Садриддин Айнӣ соли 1878 дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон ба дунё омадааст. дар воҳиди пулии сомонӣ дар номинали садсомонааш кӣ акс ёфтааст? дар номинали садсомонаи воҳиди пулии Тоҷикистон яъне сомонӣ Исмоили Сомонӣ акс ёфтааст. ин савол бе варианти ҷавоб аст. саволро гӯш кунед. 1 килограмм санг вазнинтар аст ё ин ки 1 килограмм пахта? 10 сония. аввалин шудак ки ба кайҳон парвоз кард? 10 сония рафт. ده сония оғоз шуд. аввалин шуда Юрий Гагарин, шаҳрванди Иттиҳоди Шӯравӣ, ба кайҳон парвоз кард. саволи 12. кадом сайёра дар системаи офтоб хурдтарин ба ҳисоб меравад?
аз ҳама сайёраи хурдтарин дар системаи офтоб меркурий ба ҳисоб меравад. телефони мобилиро ки ихтироъ кардааст? аввалин маротиба телефони мобилӣ аз тарафи Мартин Купер ихтироъ шуда буд. масоҳати Тоҷикистон чӣ